ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Як хушхабарҳо дорем ки ҳама ҷамъ шава баъдан сар кунем. фикр мекунем ки беҳтарин хушхабарҳо мешавад. Дар роҳ будем, рости гап хабарҳоро дидем, хабар омад, дидем, хондем ва албатта ки ҳамаи шумо хушҳол мешен. фикр мекунем ки овозам соза барое ки ҳар тараф мошин рафта истодааст ва интизор шавед, мардум ҷамъ шавад. 27 нафар нав ҷамъ шудем. 52 нафар ҷамъ шудем. ҳозир ман дар шаҳри Душанбе қарор дорам, яъне ки хостам ҳамин хушхабара якуни шуда пешкаш шумо гардонам. як лайкорамоне 70 нафарем, 15 та лайка тезтар мондан бигирем ва хабара пешкаш шумо гардонем. мерем 113 нафарем, 28 та лайк як ябора, ҳазор раҳмат. фақат интизор мешем мардум ҷамъ шава, баъдан хабара пешкаш шумо мегардонем. овоз чӣ хеле овоз? не 20 000 муҳоҷире ки мақсад хабаро да мехонен, и дигай хабаре ки ман ҳозир мегӯм дигай. салому алайкум ҳаматон, хуш омаден. 180 нафар тамошо кардаиста дар ин ҳол ва лайк 68 нафара. фикр мекунем хуб нест, лайка зиёд мекунем ва видеоро поделиться мекунем. нав як хабара хондем барои кушодашавии границаҳо ҳастай дӯстон. ба ҳазор шуда то охир тамошо мекунем. 190 нафар моро ин ҳол тамошо карда истоданд. фикр мекунем ки 200 нафар шудем. раҳмат кам ҳаматонда ҳозир сар мекунем. яъне ки имрӯз таърихи 15/02/2021 дар матбуот шудагӣ буданд рафиқондавоне ки барои ҳамин парвозҳо суҳбат кардагиянд ва дар бораи парвозҳо суханҳо гуфтагиянд ва ҳамаша мехоҳам якта фаҳмонам. дар ин ҷо роҳгузарҳо ҳастай, мераванд айду тараф мошинай. фикр мекунам ки ҳамаш хубай, овозам нағзай, барое ки мо мисли дигарҳо дӯстон ягон бор айпеш худ видео накардагем. ҳар чизе ки ҳаст аниқ дақиқ мекунем, баъдан пешкаш шумо мегардонем. дӯстони азиз, имрӯз матбуотда нишаста буданд вазирон, директори авиатсияи Тоҷикистон ва хабарнигорон шидагӣ буданд ва дар он ҷо дар бораи кушодашавии роҳҳо гап задагиянд ва ман ҳозир гуфтам дер накунам, чихел ки ҳама вақт мегӯм якуни шуда хушхабарҳоро пешкаш шумо мегардонам. ба ҳамин хотир дӯстони азиз хостам дар раҳ будем, як ҷо шиштам, овозам бошад, бахшиш мепурсам ва хостам якуни шуда хушхабарҳо бахшиш бародаро занг задан. овоз чӣ хеле начаспидестем? дӯстони азиз, байни 4 давлат имрӯз сухан рафта ки Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва Хитой парвозҳо, яъне ки рӯзҳои наздик пурратар барқарор мегардад. ба ҳамин хотир дӯстон ман хостам ҳозир ҳамин хел барои шумо хонам, гап занам ва баъдан пагомам дар ҷои кор нишаста ҳамашро пурратар мефаҳмонам. яъне ки ҳамин 4 давлате ки бисёр боз дар он ҷо директори авиатсияи Тоҷикистон гуфтагия ки 70% парвози байналмилалиро Россия анҷом медиҳад. ба ҳамин хотир хостестанд ки Тоҷикистон аллакай парвозҳое ки аз Тоҷикистон ба Россия мешавад пурратар барқарор мегарданд ва рӯзаш аниқ нест ва иншоалло ки ман боз ҳаракат мекунам ки пага пурратар мефаҳмонам ва рӯзаш пурра аниқ шид, ман пешкаш шумо мегардонам. рости гап ман дар Тоҷикистонам, аз тани шумо рости гап ман ҳаяҷон дорам. 243 нафар ҳозир моро тамошо кардастам ва 100 лайк мехоҳам ки 200 лайк шаванд дӯстон. мо ягон гапи дурӯғ намегем, аз пеши худ гап намезанем, барое ки ҳар як гапи сухане ки мегем мақсад ҷавобгарӣ дорад, қонуни хича дорад. ба ҳамин хотир ҳар чизе ки мо мегӯем ин аниқ ва дақиқ аст. ира оли ягон
ахборот накардагӣ ман хостам ки якум шуда хушхабара расонам ки имрӯз нишасти матбуоти вазирони хориҷӣ ва директори авиатсияи Тоҷикистон имрӯз нишаста буданд ва саволҳо шудагӣ буданд аз тарафи журналистон ва ҷавоб дар ҳамин буд ки омодаанд Тоҷикистон иншоалло ки рӯзҳои наздик парвозҳои худро аз Тоҷикистон Россия якум шуда барои номи Россияро гирифтагианд ки 70% мақсад парвозҳои байналмилалиро ана ҳамин парвози Тоҷикистону Россия. рости габира ол бисёриён ҳастанд ки медонем оли ягон ҷода шумо гӯш кардагӣ ҳам нестен ягон ҷодам фаҳмидагӣ ҳам нестен. фикр мекунем ки якумин одам мешавам ки барои шумо хушхабарро мерасонам, яъне ки 4 давлате ки мо ҳозир номбар кардем аз Тоҷикистон Россия якум, Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Хитой рӯзҳои наздик кушода мешавад роҳҳо, интизор мешен ва ман боз ҳам якумин шуда хушхабарро мекунам. Яъне дӯстони азиз фикр кунед ки ман ҳозир дар роҳам, яъне ватани азизмона як нишон метавонам тамошо кунед дӯстон. мана дар Тоҷикистонам дар шаҳри Душанбе ва дар ин ҷо ҷои нишаст мондагиам. ман ҳамин ҷо шиштаму гуфтам якумин шуда хушхабарро пешкаш шумо гардонам ва паго ҳамаашро қонунӣ мешинам мефаҳмонам барои шумо. инда бош як арамати калон дӯстон, ман хостам ки якумин шуда якум нафар якум блогер шудам ки шуморо хурсанд кунам. рости гап парвозҳои аз Тоҷикистон ба Россия гуфтем, ҳама хурсанд мешавад ва ман мисли дигарон намехоҳам ки мисол ай пешқадам сухан кардан гирам. ҳар чизе ки ҳаст қонуну қоидааш қатъи ман видео мекунам. ба ҳамин хотир лайки худро дариғ надоред, канали мода подписатсия кунед ва не дӯстон, дар ҳақиқат фикр мекунем ва пешкаш шумо мегардонем ҳамаи хабарҳое ки тоза барои шумо омада. бисёр менависанд рости гап ки барои парвозҳо ва ман ин ҳозир ҳамин таърихи ҳамин рӯз 15 ҳамин матбуот даштагӣ буданд вазирон, муҳтарам вазирон ва дигар директорони авиатсия ва дигар чизҳо. дурӯғ нестай, ҳамаш аниқ дақиқ аст ва пага бо ма факти далелиш қатъи шумода мефаҳмонам. ман ҳозир гуфтам дер накунам ва якумин хабарро дар канали ма бубинен ва кадомед ки дар канали ма подписатсия кардагӣ нестен, ҳамнаво дар хизмати шумо хушхабарро пешкаш шумо мегардонад. ва як хушхабари дигар ҳамин аст ки ҳамин вабое ки ҳаст моҳи декабр то ин ҷониб ба қайд гирифтагӣ нестанд. не дӯстон, ҳар чизе ки ҳаст факт далел қатъи ман мехоҳам пешкаш шумо гардонам. 4 давлате ки ҳамин рӯз аз худи даҳони ҳамон директори авиатсияи Тоҷикистон мо шунидем ва дар ин ҷо дидем хабарода ки ҳамон хабаре ки ман мехонам хабари аниқ дақиқ аст дӯстон. ҳар нафаре ки инаиҷа ҷонибек аст як гапа 10 бор копия карда процесса медонам ки бахилитон мебарад. медонам ки ман якумин шуда хушхабарро пешкаши муҳоҷирон мекунам барои як хеле зуртон мия не ки ҳечи намекунам, ман ёра нигоҳ намекунам ва медонам ки айни ҳол 170 нафар маро тамошо кардестай. ҳар якам ё фикр мекунам 140 нафар 145 нафар ин одамо лайк мондагианд, 145 нафар ки маро бовар кунад, як нафаре ки ҷонибек маро бовар накунад, ин ихтиёри худона. ва ман боз мегӯям ки дар офиси худам нестам, дар офиси худам нестам ва роҳ да будам, хабарро дидам, тез дар гуфтам ҳамира барои шумо расонам. хушхабар ҳамин дӯстон ки имрӯз матбуот буд. ман боз пурратар нафароне ки нав медароянд бо пурратар мефаҳмонам. матбуот нишасти матбуотӣ буд. дар он ҷо вазири корҳои хориҷа ва директори авиатсияи Тоҷикистон нишаст доштанд, суҳбат карданд ва дар он ҷо дар бораи парвозҳо савол шудагӣ буд. ман хостам ки ҳамира якумин шуда пешкаш шумо гардонам. дар он ҷо гуфтагианд ки барқароркунии ҳамин парвозҳои
4 давлат ки якумин шуда, якумин давлат Россия аст. Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Хитойро бояд дар ҳамин рӯзҳои наздик гуфтам кушода мекунем ки 70% парвозҳои Тоҷикистон Россия аз Тоҷикистон Россияро байналмилалӣ фурудгоҳро ҳами Россия ташкил мекарда, яъне ки бисёр парвоз Тоҷикистон Россия мешуда. Ба ҳамин хотир дӯстон хостестанд ки якумин шуда парвоз аз Тоҷикистонро ба Россия барқарор кунанд. ман пагоҳ худо хоҳад офисда мегзарам, ба ҳазур мешинам, хабарҳоро як то ба як то мехонам, аниқ дақиқа аст. ман мисли дигаро аз моҳе ки ҳамин пандемия ки сар шид то ҳозира мақсад ҳамин гапҳоро мегӯянд ки парвоз кушода шид. ман як то мекунам ва як тои аниқ дақиқ мекунам. бисёр парвозҳо буд, чартери буд, ман накардам ва хостам ки якумин шуда хушхабарҳоро барои шумо кунам. ва дина як видео партагӣ будам ки дар Тоҷикистон як хушхабари дига ин аст ки аз моҳи декабр то ин ҷониб ба қайд гирифтагӣ нестанд ҳамин вабора. ҳозир номеро ман роӣ кунам, ватсап да бисёр менависем ва эфир мемира. ба ҳамин хотир кадомед ки мада гап дорен, сухан дорен, инстаграми ма aliakbar.hamnavo нависед ва дар ин ҷо гап задасам, роҳгузаронам ва тамошо кардасам, мега чӣ гуфтестай рости гап хандат мегирам. ва ман хостам ки якумин шуда барои шумо ҳаракат мекунам ва албатта ки барои худам ҳаракат мекунам, вале мехоҳам ки якумин одам шавам ки пешкаш шумо хушхабарҳоро бикунам. дӯстони азиз, имрӯз таърихи 15 олди 2021 дар матбуот нишасти матбуоти вазири корҳои хориҷӣ ва директори авиатсияи Тоҷикистон 4 давлате ки парвозҳояшро бояд рӯзҳои наздик кушода кунад, яъне ки инҳо якумин дараҷа аз Тоҷикистон ба Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Хитойро парвозҳои пурра мисли пешина шавад суҳбат кардан ва мо ҳам интизор мешем рӯзе ки ҳамон парвозҳо эълон мешавад. ман якумин бор шуда пешкаш шумо мегардонам. 200 нафарем, 182 лайка. биёед амира лайкҳоро зиёд мекунем. пага ман офис мегзарам, худо хоҳад мешинам, ҳамаашро пурратар мефаҳмонам чӣ гуфтагиянд дар матбуот. ман танҳо хостам ки 4 давлат ки номбар шудаги як парвозҳо кушода мешавад, хостам аввалин дараҷа шумо дар Россия дар корай. ман ҳами Россияро якумин шуда номбар мекунам ки рӯзҳои наздик ман ҳамаша бо пурратар мефаҳмонам, аниқ дақиқ шавад. гап неста. 187 нафар тамошо карданд, 200 лайк. ман ҳаматон миннатдорам ва албатта ки ин хушхабарам ҳамаи шуморо хурсанд мекунад. хуш дӯстон, дар наздатон кадоме бошад гап занед, эфири ма дарояд, лайк монад, падлитса кунад ва боз рӯзҳои наздик ман якумин шуда пешкаш шумо мегардонам. роҳҳои заминӣ яъне ки поиза гуфтанӣ дорен, дар назар дорен, ноша ҳамаша пурратар ман барои шумо мефаҳмонам. фақат интизор мешем дӯстон. номероро наметавонам партофта, барое ки ҳозир мепартом имода занг мезанем, ба ин хотир ма ростигам наметавонам ҳозир номеро. ма дар инстаграм нависем, ҳамаи номерои дастӣ ма имома ҳамаша метавонам дӯстон. дӯстон, Тоҷикистон омода ҳаст ки роҳҳоро байни 4 давлат ки якумин дараҷа Россия аст номбар шудагиҳои дар хабарҳое ки аниқ дақиқа аст, факту далелиш қатъӣ номбар мекунам. аз Тоҷикистон Россия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Хитой 4 давлат. роҳҳои заминӣ мошин гуфтестанд дӯстон, инаш ҳам баъри шумо ҳамаша пурратар мефаҳмонам. фақат дастгирӣ кунен, лайк падилитса дӯстон.
фарҳод хушбахтов, мо дар кор нестим, мо туро удалид мекунем. ташаккури зиёд Садам бародар, ҳаматонда раҳмати калон мегум ва иншоалло ки бо ман тез эфир мекунам, хабарое ки ҳаст ман тез барои шумо пешкаш мегардонам. ман ҳозир дар Тоҷикистон, дар ватани азизамон қарор дорем. инҷо тарафи Саховат аст. кадоме ки аз шумо аз ин тарафа бошед, хостум як хушҳол шавед. ака граница кай кушода мешаванд, ягон хабар доред дӯстони азиз? иншоалло ки яъне умедворем ки мо амин моҳ шояд кушода шавад. ин дасти мо нест. мо танҳо хабарое ки аниқ дақиқ мешавад пешкаш шумо мегардонем. яъне ки гап ҳамин рӯз рафта буд ки то ҳамин рӯзро ин гап рафтагӣ набуд, фақат чартерӣ буд ва имрӯз чор давлатро номбар карданд ки якмин дараҷа ин Россия аст ки 70% парвозҳои Тоҷикистон аз Россия ва Тоҷикистон мешидааст. салом алейкум, сози хуби акай фархори раҳмат ҳаматонда ва алейкум ва салом, раҳмати калон мегум. инам хеле дӯстон хостум ки як хабарро барои шумо расонам. 16 минут шид суҳбат кардастем. рости гап манам заряди телефонам кам буд ва якум шида пешкаш шумо гардондум. ҳаматонда раҳмат мегум ки дастгирӣ мекунед, маро мефаҳмед. ман рости гап мисли дигарон намехоҳам дурӯғ гап занам, ин раҳо кушода шид, на рейсо кушода шид. ман хеле намегум, чизе ҳаст аниқ дақиқ мекунам, баъдан пешкаш мекунам. ҳамон чизе ки шумо мисол мефаҳмед дар кортунай Россия аст ки бисёриҳои мо дар Тоҷикистон мехоҳем Москва бирем ва роҳҳо маҳкам аст ва иншоалло ки умедворем ки ҳамин моҳ раҳо кушода мешавад. ол нагем ки ол аниқ нест. чӣ ба гап зестад дӯстон? ҳамин рӯз дар нишасти вазири корҳои хориҷӣ ва директори авиатсияи Тоҷикистон нишаст доштанд ва дар онҷо суҳбат кардан. ҳамон суҳбатҳое ки кардагиянд ҳамонро ман пешкаш шумо мегардонам ки гуфтанд ки чор давлате ки бояд роҳҳо кушода шавад, якмин дараҷа Россия аст ва боз ман якин шуда пешкаш шумо мегардонам. салом алейкум. алейкум ассалом. акамо бо шумо раҳмати калон ҳаматонда. дар инҷо намехоҳам ки нафароне ки мегзаранд дар камера биянд, барое ки як хелошон мехоҳанд, як хелошон намехоҳанд. Красноярск ҳамаша дӯстон, ман паго боз дар офис нишаста якту ба якту мефаҳмонам. паго боз видеои хушхабар дар канал мешавад. интизор шен. яъне ки роҳи Тоҷикистон Россия. қабла канун меша бачаҳои фархорис. раҳмати калон бародар кинои орҳам. бародар гапи ҳамира кадом нигоҳ мекунам, лайк биҷиққа. салому алейкум. чӣ хели али акбар ҳамасӯза? алейкум меша ҳама раҳмат. интизорем ака. ташаккур. салом ҳамада. алейкум ба салом ҳаматонда. ва алейкум ба салом. ва 46% ки заряд дорем ба эфиро ба охир мерасонем. ҳамаи шумо интизорен роҳи Россия, Тоҷикистон, Россияро ва ман иншоалло рӯзои наздик барои шумо мефаҳмонам ки аз Тоҷикистон рейси доимӣ барқарор мегардад ки аз Тоҷикистон Россия рейсҳо кушода мешавад ва ман умедворам ки худи ҳамин моҳ ин рейсҳо кушода мешавад ва ҳамаи шумо хоҳ аз Россия ба Тоҷикистон, хоҳ аз Тоҷикистон ба Россия парвоз мекунед. ман хостам ки якин шуда хушхабарро барои шумо расонам. рости гап дар роҳ рафтам, нишастам ва барои шумо эфир кардам. иншоалло ки дастгирӣ мекунем, подписатсия, лайк ва видеоро ҳатман подписатсия кунем ки дигарро ҳам мубинанду хушхабарро шунаванд. як бародар дигар дар бораи граница гап занем. чӣ хабар хӯ дӯстон? боз мегӯям кадоме ки эфир дар дер дромагиян ки ҳамаи шумо интизорен. эфир дар дер дромагиё боз мегӯям ки имрӯз числаи таърихи 15/02/2021 дар матбуот нишаста буданд вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ва директори авиатсияи Тоҷикистон нишаста буданд ва дар он ҷо суҳбатҳо карданд дар бораи кушодашавии роҳҳо. ҳозир пурраттар мефаҳмонам. яъне ки аз Тоҷикистон 4 давлат парвоз мекунад. аз Тоҷикистон иншоалло ки ҳамин рӯзои наздикда боз аниқ мешавад. 4 давлатро номбар карданд ки аз Тоҷикистон якумин
Россия ҳаст, Қазоқистон, Қирғизистон ва Хитойро бояд роҳҳош кушода шавад. Ба ҳамин хотир хостем якин шуда пешкаш шумо гардонам. Фикр мекунем ки фаҳмиден. Видеоро лайк мемонем, видеоро поделиться мекунем ки дигарон бародарон хоҳаронро тамошо кунанд, бо хабар шаванд ва видеоро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонам. Пагоҳ дар офис нишаста бо видеои пурратар мефаҳмонам, ҳамашро настар хубтар мефаҳмонам. Интизор мешавем. Алайкум дастам созем. Ака 10 бор навистим. Раҳмат калом бародар Худо нигаҳбон бошад. Раҳмати калом. Боз мо интизор мешавем хушхабарора. Видеоро ба ҳамин ҷо ба охир мерасонам. Якин шуда хушхабарро барои шумо расондам ва ин умедворӣ, яъне умедвор мешавем, яъне ин мода як хушҳолкунанда хабаре ки дар ин ҷо якин шуда роҳи аз Тоҷикистон ба Россияро номбар карданд ки аз Тоҷикистон бояд 4 давлат парвоз шавад. Ман рӯзоша аниқ мекунам, рости гап ки якум бор дар эфир дар кӯча шидаги гап зардистам. Дар мардум нигоҳ мекунад, ба ин хотир ҳамашро пурратар фаҳмонам. Пагоҳ ма дар офис нишаста пурратар барои шумо мефаҳмонам. Ман ҳозир дар шаҳри Душанбе ҳастам. Худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. Интизор шудем хушхабарора. Хо дар эфир мекунем, хо алоҳида видео мекунем, пешкаш шумо мегардонем. ҳатман ва ҳатман лайк гузорӣ кунед дар видео ки дигарон тамошо кунанду бо хабар шаванд ва видеоро ҳатман дар имотон ва ватсаптон поделиться кунед дар историётон ки дигарон бубинанду хушҳол шаванд ва умедворӣ кунем ки ҳамин моҳ ҳама аз Тоҷикистон ба Россия, аз Россия ба Тоҷикистон сафар кунанд. Видеоро поделиться кунед. То видеои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳаматон бошад. Интизор шавем аз канали Ҳамнаво хушхабарро. Раҳмати калом.